малика мирзоева хабари боздошти писари 17-солааш сиёвуш давронзодаро аз мақомоти интизомии шаҳри ваҳдат фаҳмидааст. сиёвуш яке аз 3 шаҳрванди боздоштшудаи тоҷикистон дар Москав аст ки дар омодагӣ ба амалиёти террористӣ муттаҳам мешавад. малика мирзоева мегӯяд ба ҳеҷ ваҷ ба террорист ё омодагии писараш ба кадом амалиёти террористӣ бовар карда наметавонад. Не, бовар надорам. Барои чӣ ки мисол хай вай ма бирам кор кунам, мисол ҳамиҷара вай кунем гуфта бардорем ба ин сабабра. Вай ягон мақсади бадқатӣ нарафта буд ё ягон нияти бадқатӣ. Вай мехост ки ячи зиндагӣ мо акав додаро калон шудем, мисол беҳбудӣ кунем ячи мисол овод кунем. Ихи ягон фикри бад дар сараш набуд. сиёвуш давронзода ҳанӯз аз 15-солагӣ барои кор ба Русия рафта будааст. ба таъкиди модараш сиёвуш барои бунёди манзили назди ҳавлигиашон кор мекард. малика мирзоева мегӯяд бо писараш доимо бо телефон гап мезад ва сиёвуш ӯро дилбардорӣ мекардааст ки ҳамаш хуб мешавад. ин ҷавон то чанд рӯзи пеш аз боздошт бо пайвандон суҳбат мекардааст. мо нимҷада ният доштем ки дар хонашон кунем, ам я дар хона да зиндагӣ кардем хас шароити вазби бачакҳомаш калон шудианохе. ва гуфт баҷон мерим кор мекунем, меем гуфт ҳамҷара мебардорем, ҷа кандагӣ тайёр кардагӣ буд. хаба булетша гирифт, рафт, занг мезад, нақс шурӯъ кор мекард. модараш мегӯяд сиёвуш 1 сол аз таҳсил қафо монд, вале пас аз бозгашт дигар ӯро барои идомаи таҳсил роҳ надоданд. модари сиёвуш ҳоло аз мактаб домангир аст ки нагузоштанд то писараш таҳсилашро идома диҳад. маъмурияти мактаби рақами 130 шаҳри ваҳдат мегӯянд сиёвуш 6 моҳ дар дарсҳо ширкат надошт ва онҳо бе ягон далел наметавонистанд ӯро аз синф ба синф гузаронанд. фирӯз давронзода бародари сиёвуш ки то 1 моҳи пеш ҳамроҳ бо бародараш дар Русия кор мекард, мегӯяд аз шунидани хабари боздошти бародараш шокӣ шуд. ӯ гуфт 1 моҳи пеш ба ватан баргашт ва то фурудгоҳ сиёвуш ҳамроҳаш буд. як соз буд, ягон хеле гап хавалиш набудам. Кор мекардем, аҷоб нема будам, падарам буд авай. Инами чӣ кори шидаган, баъд омадан маштега ва мара гисилкан ба хом пешам падарам рафтаг нестай. Ай гудак охам, ягон сарш то дудян чӣ хеле бачаи оша. Ай ҳама ёшонам додари ма. фирӯз мегӯяд баъди боздошти сиёвуш шаби 15 август соати 12 шаб падараш ба рақами Апаш занг задааст, аммо онҳо ба занг ҷавоб надоданд, чун дар хоб буданд. баъд аз ин рақами падари сиёвуш низ дигар кор намекунад. мақсад ягон чӣ гуфтанӣ буда ё ягон ки мақсад ташвиш наши кор борам қалиштага. Дигар на то зират киштага телефонш кор намекунад.